аудиокитоб дар Азия Плюс. қироаткунанда Субҳон Ҷалилов. ҳикоёт ва ҳикматҳо аз маснавии маънавии Ҷалолуддини Балхӣ. оҳу дар тавила. паёмбари гиромӣ фармуданд: ба се кас тараҳҳум кунед. якум сарватманде ки тиҳи даст шуда, дуюм азизе ки хор гашта, сеюм донишманде ки миёни аблаҳон қарор гирифта. гуфт пайғамбар ки бо ин се гурӯҳ раҳм оред, арзи сангеду зи кӯҳ. он ки ӯ баъд аз раисӣ хор шуд, вон тавонгар ҳам ки бединор шуд, вон савумон олиме кандар ҷаҳон мубтало гардад миёни аблаҳон. дар ин бора достони хонданӣ нақл шудааст. рӯзе саёде оҳуеро шикор кард ва онро ба тавила андохт, яъне ба оғил андохт. он тавила маҳалли нигаҳдории чандин гову хар буд. оҳуи бечора ки ба муҳити боз ва сарсабзу зебо одат карда буд, сахт дилтангу озурдахотир шуд ва ба ин суву он су меҷаст. шабонгоҳ саёд миқдоре коҳ дар тавила рехт. говҳову харҳо коҳро монанди найшакар мехӯрданд, аммо оҳу лаб ба он назад ва ҳамчунон бетоб буд ва ин суву он су меҷаст. оре, ҳар касеро бо зидди худ нигоҳ доранд дар азоб аст. азобе ки муодили азоби марг аст. рӯҳ ки аз он ҷаҳон аст, низ дар бадани хокӣ маҳбус аст ва ба ҳамин далел орому қарор надорад. рӯзҳо мегузашт ва он оҳу бо нофаи муаттаре ки дошт дар охури харон дар азоб буд. монанди моҳии рӯи хок афтода дасту по мезад ва ранҷ мекашид. харон мутаваҷҷеҳи вазъи ноороми оҳу шуданд ва ҳар яке чизе гуфтанд. як хараш гуфтӣ ки ҳо ин булвуҳуш, таби шоҳон дораду мирон хамӯш. вон дигар тасхур задӣ каз ҷарру мад, гавҳар овардааст кай арзон диҳад. вон харе гуфтӣ ки бо ин нозукӣ бар сарири шоҳ шавгӯ муттакӣ. саранҷом яке аз харон ки пурхӯриам карда буд, аз хӯрдан боз истод ва сипас оҳуро ба хӯрдан даъват кард. оҳу саре такон доду гуфт: майл надорам, маризам. медонам ноз мекунӣ, хиҷолат мекашӣ ва ё худдорӣ мекунӣ. оҳу бо худ гуфт: эй улоғи бечора, ин ғизои туст. аҷзои бадани ту ба ин ғизо зиндаву шодоб аст. аммо ман бо чаман маънус будам ва дар канори боғҳои рӯҳафзо истироҳат мекардам. акнун бечораву бадбахт шудам, аммо гарчи нодор шудаам, гадоманиш нашудаам. хар гуфт: хуб худситонӣ мекунӣ ва беҳуда сухан мегӯӣ. оҳу ҷавоб дод: нофаи мушкфоми ман шоҳиди ростгӯии ман аст, аммо ҳар касе наметавонад роиҳаи онро истишмом кунад. он атр бар чун шумо ки бо саргини рӯҳозор ҳамдам ҳастед ҳаром аст. гуфт: нофам худ гувоҳӣ медиҳад, миннате бар уду анбар мениҳад. лек онро кӣ шнавад соҳиб машом, бар хари саргин параст он шуд ҳаром. аз ин рӯз ки паёмбари гиромӣ фармуданд: ислом дар ҷаҳон ғариб аст, зеро агарчи фариштагон бо муслимон рафиқу анисанд, наздиконаш аз ӯ дурӣ мекунанд. мардум зоҳиран ӯро ҳамҷинси худ мебинанд, вале бӯи хуши ҳақро дар вуҷуди ӯ истишмом намекунанд. баҳри ин гуфт он набии мустаҷиб: рамзи алислому фи дунё ғариб. зон ки хешонаш ҳам аз вай мераманд, гарчи бо зоташ малоик ҳамдаманд. сураташро ҷинс мебинад аном, лек аз вай менаёбад он машом. сураташро ҷинс мебинад аном, лек аз вай менаёбад он машом. маснавии маънавӣ ганҷи гаронарзише дар хазинаи маънавии миллати тоҷик ва башарият.